ассалому алайкум дӯстони азиз ва подписчикои канали ютуби Хонатеҷа, мардуми ютуб, балечкои канали мо. Ирӯз 12 январи соли 2025 Хонатеҷа боз дар хизмати шумо ба якчанд хонаҳои арзон. барои реклама муроҷиат мекунем. Замин, мошин, хона, квартира чизе боша роӣ кунен, навори баъдна реклама карда фурӯшта мегузорем. Анака наворда ҳози лайк занен 5 секунд вақт. ирӯза наворда ҳастай. бовар кунен, аз Душанбе ҳам, аз Рудакиам, аз Хурусонам, аз Ваҳдатам, аз Регарам, аз Ҳисорам, аз ҳамаи ҷо пашти хона роӣ кардан. нафаре дар кор ки навора то охир бо диққат тамошо кунава, ҳамаш тариқи видео роӣ кардан беҳад арзонанда. наворда лайк мезанем, дар канали Хонатеҷа подписатсия мекунем. ҳамин Хонатеҷа навора сар мекунад, шумо то охир тамошо кунем бачаи азиз. ҳамватанони азиз, кадоми шумо дар Москва или Московский област кору фаъолият мекунен ва хоҳиши бор равон кардан ба ватан дорен, ба шумо грузопировски акаи Нозима тавсия метем ки тӯли чанд солаҳо оиди ҳамин система кори фаъолият мекунанд. мақсад борои шумо аз 100 кило зиёд боша, агар омада ба ҷои зистон бортона мегиранд, ба Туркистон мебаранд, мерасонанд. бор бурда мешавад ба Душанбе, Шаҳри Нав, Ваҳдат, Ҳисор, Регар, Ёвону, Бухтару, Кӯлоб, Восе, Файзобод ва дигар шаҳрноҳои Туркистон бурда мерасонанд. аз номи канали Саудо ТВ ба ширкати Акаи Нозим занг занед. мақсад борошон ҳар ҳафта ба Туркистон мераса. марама занг зад сон роҳӣ кунем бортона. ана ким мегзарем ба якмин хонаи фурӯшӣ мон дӯстон. хонаи фурӯшӣ роҳӣ кардан ки дар шаҳри Душанбе наздики бозори Меҳргонда қарор дорад. территорияи сезода дӯстон. ана ки навора бо диққат тамошо кунен. ин хона гарени арзонае, дар сентрай, беҳтарин местадай. хоб хонаи фурӯшӣ дар Душанбе назди бозори Меҳргон, се хона 45 метри квадратира ташкил метиҳад. хона дорои ду ҳамоми дохила. хоб ба ватсап шумо мемонем, занг мезанем. то роҳи калона мега 70 метр. ҳама чӣ наздикиштай, мактаб ва дигаро. алиши ба мошини зуртар ки болои суммон битан, сумам беҳад важнияй. пеши бозори Меҳргон, чораҳаи Сурхоб 45 квадратни метр. дар қарибиш мактаб астай, мактаби 11, боз мактаби 53 астай. ҳуҷҷато 100%. ремонти хона миёна чӣ хеле ки дар видео мебинен. хоб кредит намешава, алиши ба ягон мошини сози фасони хишру болои сумбита. хоб об светиш доимӣ ҳастай. қисмати аслии кор давимага, нархшам гарени арзонай 250 000 сомонӣ. шумо дар 250 000 сомонӣ хонаро метавонед дӯстон бихарен. ина шанси беҳтарин, ин хеле шансҳо дар канали ютуби Хонатеҷа монда мешавад. тамошо кунед. лайкора бизанед бачаҳо азиз. пабрастки чӣ қадар метавонед лайк бизанед. агар хоҳем ки шумораи хонаҳои арзони Душанбе зиёдтар боша, мо дастгириро нигоҳ мекунем. агар дастгирӣ чанд қадр зиёд боша, агар бетараф набошем бачаҳо азиз. лайк, подписатсия фақат. мегзарем ба дуюмин замини фурӯшӣ. шумо замин хоҳиш карден? ман мондум. замини фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Рудакӣ, ҷамоати деҳоти Зайнабобод, деҳаи Навбунёд. 3 сотиқ замин, замини ҳамвор. хоб рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап мондем. ҳамвор кардагӣ, ягон камбуд надора. дар гирду атроф хонаҳо сохтастиянд, ҳуҷҷат дора. хоб Рудакида, ҷамоати деҳоти Зайнабобод, деҳаи Навбунёд, нархша мега ки 55 000 сомонӣ. ина марамат занг занед бачаҳои азиз. яка мега ассалому алайкум дӯстони азиз. замини фурӯшӣ дар корай аз 2 то 3 сотиқ боша, аз 70 то 80 ҳазора мехарам. тарафҳои поёни корвон боша, ё ки тарафҳои 7 километр боша, ё ки тарафҳои колхози Россия боша, ай тарафҳои Ленинградам боша, ҳамин тарафҳо хулас шаҳр боша мехарам. наздикиёи шаҳрда. рақамҳои ватсап, рақамҳои дастӣ кадометон дорен? ина шанси беҳтарин, занг бизанен, ака мехара. заминотона ҳамин ака мехара. занг бизанен дӯстон, акақати чахчах кунед.
мегзарем ба сеюмин матароли фурӯшӣ. матароли фурӯшӣ лочин карданд ки адресош дар Фахробод қарор дорад. соли баромад 2024 толка бензини холӣ 300 куба ҳай. кузуфаш 2 тонну 100 килограмм мебардорад. абачаранги портер кор мекунад. медонен портеро 2.5 тонн мебара. анаи мардак боша агар 2 тонну 100 килограмм успет кунем бигирен. фақат 2 моҳ кадагиай навай ҳама тарафа 100% мега. нархош 32,000 сомонӣ. ватсапшо намондем. мега ки худам 6 моҳ пеш харидагиюм 2 моҳай карда Россия омадам. мега омадагиюм документҳо, растамошка, утилизация, техпаспорт, суғурта ҳамаш ҳастай. дӯстон азиз, худам 36,000 сомонӣ харидам. боз 1850 сумда документ кадагиям. запаска дамкрат ва дигаро ҳастай. нархаш 32,000 занг занед. мегзарем ба чорумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ роӣ карданд ки гарени арзонай. бачаҳо азиз, ҳамин наворои мора шумо фақат бо диққат без пропуска тамошо кунед. ҳастаи нафарое ки мегзаронада ахир дар нарха нигоҳ мекунад. просто так нарха нигоҳ накунед, адресоша гӯш кунед. бачаҳо азиз, медонам дар Русия ҳастен. ай Русия ба Тоҷикистон прямои занг задан мақсад ватсап нево номеро камтару мушкилай масъалаи аму минутотон бисёртар мерав. ба ҳамин хотир бо диққат адресора гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ ҳастад ки дар ноҳияи рӯдаки фабрика баъди коллеҷ дом новостройка соколин этаж яҳуҷрага 30 квадрат метр. нарх 110,000 сомонӣ. ба доллар 10,000 доллар ба рубл 900,000 рубли русӣ бо савдо мешавад. шкатур монтаж дорад. документҳо 100% занг занед. мегзарем ба панҷумин электромобили фурӯшӣ. электромобилам рӯй кан ёк не бача азиз. чизе ки дорен дар ватсап рӯй кунен. навори бадна ютуб, тикток, инстаграм, дигар ҷода ҳамин пони титпит мекунем реклама карда фурӯш намегзорем. бачаҳо азиз, электромобили фурӯшӣ ҳастад ки дар шаҳри Душанбе состояни чотка, зур, тоза, пачка, нав панавай соли 2024 истеҳсол шудагиай. хоб чихол дора. боз чихолои падарка. касе ки мехарад чихолош падарка. ватсапшон 0114 занг занен. нашоти нархаш маслиҳат кунен. 195,000 сомонӣ. шумо дар 195,000 сом ҳамин электромобила метавонед бихарен. боз маълумоти бештар ёки боз мақсад видеонавори далши дигаш аз наздик рафта дидан хоҳед агар 0114 ватсапи соҳибмулкай дӯстон занг бизанен, маслиҳат карда бигирен. лайкора бизанен, бетарафӣ накунед бачаҳо азиз. мегзарем ба шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки роҳӣ кардан дар шаҳри Душанбе. доми 4 этажа квартира мақсад. доми 4 этажка якум этажда духонага 56 метри квадратни. просто ремонт фасони хушрӯ зури бад чотка ремонт кардаги дар маҳаллаи 33 микрорайон. хоб ремонти замонавӣ кардаги айроҳи калон 150 метр дур. мактаб, садик, балнеса, бозорча, масҷид, хулас ҳама чи ҳастай. назди моҳи бирён дай бу. канализация дорад, обсвет дора. боз ба ғайри и хона мега боз як хонаи 3x4 дора бо хишти пухта бардоштагӣ. нашоти и хонашам дӯстон акада зангзанед. рақамҳои ватсап 2085. нархи и квартира 540,000 сомонӣ. дар якум этажай бачаҳо азиз, беҳтарин ҷо. якум этаж. шумо да дига лифт дар кор нестай. якум этаж нархош гарани қиматай. неки ремонтҳои фасони хушрӯи замонавӣ 540 та бо савдо мешавад. ҳамин наворои хонатеҷе и фақат дар ин канал фақат хона навор карда мешавад. чӣ қадар подписчик дорем, чӣ қадар просмотре ки мегира, ҳамаш бачаҳо азиз хонахар, хонафурӯшоҳанд. хонаҳотон роӣ кунед, нархҳои арзанда монед, иншоалло вай савдо мешавад дӯстон. ино савдо карда мешавад. фақат навор кунед, видеонавори фасон кунед, нархотонро арзанда ба нархи хона монед, баъд мо савдо карда метем. хел нархҳои ҳавоӣ намонед. мо фикр мекунам ҳамин хона ба ҳамин нарх арзанда. ремонти фасон дуҳуҷрага аввалин этаж центр. мегзарем ба ҳафтумин квартираи фурӯшӣ.
квартираи фурӯшӣ роӣ карданд, ки дар чорраҳаи Файзобод дар 6-ум этаж 50 метри квадратӣ як хона коробка лифт дора, лаби раҳай мега ана ҳамаи ҷада қарор дорад. Перегородкаҳо мондагӣ нестанд. хоб далчи касе ки мегира худаш ремонташ мена. 150,000 сомонӣ. ватсапшон 9494 занг занен. соҳибмулк мега ки дома 3 моҳ пас меспоранд. чорраҳаи Файзобод 1 километр боло. ҳамин хел адрес дӯстони азиз. худотон бо далши маълумоти бештарша бигирен. ютуб канали мо Саудо ТВ, ютуб канали мо Хона ТЖ, тикток, инстаграм бо номи Саудо ТВ. уҷадам гузарен, беҳтарин хонаҳо тамошо кунед. дора айрон 11 километрай занг занед 210,000. мегзарем ба ноҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки роҳӣ кардан дар ноҳияи Хуросон. 4 дар хона 25 ё 30 сотиқ замин дорад. ҳуҷҷатҳо ҳамаш ҳастае. толка мегирӣ, дарномат мекунӣ, тамом. мактаб аст, магазин ҳастае дӯстони азиз. хоб хулосаи гап, хона ҳама чӣ дора. кули ҳавз дора, оғил дорад, свет ҳама чӣ ҳастае. ай душанбе то аз роҳи мисол аз деҳат то роҳи калона, то роҳи калони Хуросона 20 ё 30 минута раҳай, мақсад 2 километр дурай мега. хулас маълумоти бештар занг занед, суҳбат мекунем. ягон мошин боша мега, мақсад битан боз болои 100,000 сомон агар бита, агар хеле алишам мекунем, хел ба нарх 128,000 сомонӣ. маълумоти бештар дӯстон занг занед. 4 хона 25 ё 30 сотиқ замин масоҳати бениҳоят калонай. худотон бо занг занед. мегзарем ба 10-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ роҳӣ карданд, ки дар ноҳияи Файзобод, ҷамоати Дӯстмурод Алӣ. 6 дар хона 6 сотиқ масоҳат дорад. ана ҳамин хонара бо диққат гӯшинанда бачаҳои азиз. деҳаи обод да қарор дорад. нигоҳ кунед. хоб рақамҳои дастӣ, рақамҳои ватсап монде. обши 6 дар хона дора мега. 2 хонаи 6 ба 3.5 ва 2 хонаи дигариш 5 ба 3 ва 2 таи дигариш мега 7.5 ба 3. документ, техпаспорт, сертификат. нашод масъалаи ҳуҷҷатҳо ҳама тарафа мега қонуну қоидаш қатъи проблема нестае. ба гарантияш мактаб наздик, мағоза наздик, масҷид наздик, об свет дора. фақат хона шикатру кардагиай, монтаж свет кардагиай, 3 трезаи беруни часпондагӣ нест, 3 дари дарунаи главни часпондагиай, 1 комнатаи дигаш сос кардагиай мега. нархша 190,000 сомонӣ мега. ноҳияи Файзобод, ҷамоати Дӯстмурод Алӣ. 6 хона 6 сотиқ замин масоҳат 190,000 сомонӣ. агар аз номи канали ютуби мо занг занед, боз шумода иншоалло арзонтон мекунам. ҳамин территория мега баъзе хонаҳо ҳастанд ҳуҷҷат надора, не ки аймо мега ҳамаш қонуну қоидаш қатъи ҳамаи ҳуҷҷатҳоро дора. бачаҳои азиз, хайрдор бошӣ, занг занед. мегзарем ба 11-умин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дар ноҳияи Ховалинг, мазори Ҳазрати Султон, ҷамоати Саросёб, деҳаи Айлодарада қарор дорад. 4 дар хона 8 сотиқ замин 250,000 сум нарх. ватсапшона монем, занг мезанем. 3 хонаи 5 ба 3 ва 1 хонаи 3 ба 2 ва калиддори калон, боз магазин дорад 6 ба 3.5. хоб хонаҳо ҳама паталоко фигура абои задагӣ, кухни баняш отдельна, ҳуҷҷатхона ҳам дора, свет дора, об ҳам ҳаст, не ки 1-2-3 хона поёнтарай. сертификат надора. дигар ҳуҷҷатҳо садфоиза ҳай. гирди хона забор гирифтагӣ, дарвоза хоб подвалам дорад. подвалаш дар таги магазина мега. хона даруну берун ремонташ люкс, фақат ҳавлӣ беремонт. дар наздикӣ хона бунгоҳи тиббӣ ҳаст. хона дар лаби роҳи калон, мақсад қадро ай район 8 километр дуртар астае. хонара соли 2018 сохтагиан, мақсад сохтмона сар кардан. соли 2021 бо ремонтош тамом кардан. мақсад бо лойблок хонара бардоштан. конкретни харидорои серьёзни ина марамат занг занед. ноҳияи Ховалинг, мазори Ҳазрати Султон, ҷамоати
саросиёб диҳаи Айлодара. Дигар чикор кунам бачаҳо? Чизе ки роҳӣ ки ҳестан ҳамаша навор кардестам полный фасон када лайк, поделиться, подписаться по-братски фақат. номерои ма барои реклама кардан мошин, замин, хона, квартира чизе бошад дар WhatsApp рӯй кунем, реклама ка фурӯшта мегузорем. нашоти одамое ки комната мекувен ку хеле аренда квартира, аренда комната ё нафарое ки хонаҳотонро аренда меспорен, бародаре ки заминшон дар курай дар комментариҳо менависен, фақат дар WhatsApp нависонен, навори байдина эълонтон мекунем, ёфта метем иншоаллоҳ. лайкҳо рамонен, максимални подписатсия кунен, зиндаву сарбаланд бошед.